ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Инак дӯстон, имшаб аниқтара шаби 11 ба 12 феврал турнири калони UFC 284 баргузор мегардад, ки дар он ду муҳорибаи унвонӣ хоҳад шуд. муҳорибаи асосии турнир ин муҳорибаи Ислам Махаҷев зидди Александр Волконовский мешавад ва дар ин навор мо ба шумо маълумоти пурра медиҳем, ки дар куҷо ва соати чанд шумо пахши мустақими ин турнирро тамоман бепул тамошо карда метавонед. барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дорем ва намедонем ки ба кӣ муроҷиат кунем, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин номерҳо занг занед ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занед. инак дӯстон, шаби 11 ба 12 феврал дар Австралия шаҳри Перте турнири UFC 284 баргузор мегардад, ки дар он ду муҳорибаи унвонӣ хоҳад шуд. муҳорибаи асосии турнир ин муҳорибаи унвонӣ дар вазни сабук байни чемпиони вазни сабуки UFC Ислам Махачев ва чемпиони вазни ним сабуки UFC Александр Волконовский хоҳад шуд. муҳориба байни ду чемпион, муҳориба байни якум рақами паунд-фур-паунд ва дуюм рақами паунд-фур-паунд. Волконовский ба вазни сабук мебарояд ва дар ин муҳориба кӯшиш мекунад ки ғалаба ба даст оварда дар ду вазн чемпион шавад. ана Махачев боша кӯшиш мекунад ки камарбанди худро бори аввал ҳимоя кунад ва албатта ки ҷои Александрро дар рейтинги паунд-фур-паунд ишғол карда якум рақами паунд-фур-паунд шавад. дуюм муҳорибаи асосии турнир боша муҳорибаи унвонӣ барои камарбанди муваққатӣ дар вазни ним сабук байни Яир Родригес ва Ҷош Эммет баргузор мегардад ва ғолиби ин муҳориба бо чемпиони доимии вазни ним сабук Александр Волконовский вомехӯрад, чунки чемпиони доимии вазни ним сабук Александр Волконовский аст. шаби гузашта ҳар чори ҷангварони муҳорибаҳои унвонӣ вазни даркориро карда тавонистанд ва акнун онҳоро танҳо муҳориба интизор аст. ҳамчунин дар ин турнир ҷангвари машҳур Зубайра Тухугов баромад мекунад ва ин аввалин муҳорибаи ӯ дар вазни сабук хоҳад шуд. пеш ӯ дар вазни ним сабук баромад мекард, аммо вақтҳои охир вазни даркориро карда наметавонист, барои ҳамин ба вазни сабук баромад. бояд гуфт ки шаби гузашта ӯ вазни сабукро ҳам карда натавонист ва 30% гонорари худро ба рақибаш Элвис Брейнер медиҳад. ҳамчунин бояд қайд кард ки рақиби ӯ ҳамдастаи Чарлз Оливера аст. чӣ гуна ки дар боло қайд кардем дӯстон, турнир шаби 11 ба 12 феврал оғоз мегардад ва ҳамагӣ дар ин турнир 13 муҳориба мешавад ва аввалин муҳорибаи ин турнир муҳорибаи Зубайра Тухугов хоҳад шуд. турнир аз соати 2:00 ба вақти Москва ва 4:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад. муҳорибаҳои асосии турнир боша аз соати 6:00 саҳар ба вақти Москва ва 8:00 саҳар ба вақти душанбе оғоз мегардад. акнун дӯстон мегузарем ба қисми асосии навор, дар куҷо пахши мустақими ин турнирро тамошо карда мешавад. муҳорибаҳои асосии турнирро телеканали Матч ТВ бепул нишон медиҳад ва пахши мустақими онҳо аз соати 6 саҳар ба вақти Москва ва 8 саҳар ба вақти душанбе оғоз мегардад. аммо агар ки шумо аз аввали турнир тамошо кардан хоҳед, пас мо дар телеграм канали худ Паҳлавон теҷа ссилкаи пахши мустақим бепули ин турнирро мегузорем ва шумо метавонед ки даромада тамошо кунед. ҳамчунин мо ссилкаи Матч ТВ-ро низ дар телеграм канали худ мегузорем. умуман дӯстон, мо дар телеграм канали худ ҳамаи ссилкаҳои даркориро барои шумо тайёр мекунем ва шумо метавонед ки даромада бепул ин турнирро тамошо кунед. ссилкаи телеграми мо бошад дар описани видео. ва боз дӯстон, шахсоне ки кор доранд ё ки бо ягон сабаб пахши мустақимро тамошо карда наметавонанд, пас мо ба шумо гуфтанием ки зиқ нашавед. мо муҳорибаҳои пурраи асосии турнирро баъди турнир дар телеграм канали худ мегузорем ва шумо метавонед ки дар дилхоҳ вақти худ даромада тамошо кунед. барои ҳамин худи ҳозир ба телеграм канали мо обуна шавед. то бозди дӯстон, хонободу сарбаланд бошед.